ана раис ҷон, маросими муаррифӣ ҳам гузашт. акнун шумо расман раиси мо ҳастед. кабинети раисӣ ба шумо бисёр зебидасту, аммо боз барои чӣ аммо? ҳамин курсию мебелҳои кӯҳуна ба шумо назебидааст. охир шумо одами баобрӯ, раис. ростӣ барои худам ҳам чандон писанд не. ҳама чиз кӯҳна, фарсуда. хайр, ҳеҷ гап не. ман ба дӯстонам занг мезанам. онҳо барои ман аз хориҷа мебел таъин мекунанд. то аз хориҷа мебел меояд ки думи шутур ба замин мерасад. агар иҷозат диҳед, ман шуморо ба як ҷое мебарам ки аз харидани мебеле ки аз хориҷа мегӯед 100 маротиба беҳтар аст. ман ба салиқаи ту бовар мекунам. ташаккур. бошад. ба ронанда бигӯ омода шавад. ҳозир меравад. хуб шудааст. толори мебели зебо люкс беҳтарин анвои мебели идорӣ, мезу курсиҳои мувофиқ, роҳат курсиҳо, рафҳо барои китобу ҳуҷҷатҳо ва ҷавони либос 8 соати рӯзи шуморо дар кор зебову бароҳат мегардонанд. тамоми мебелҳои идории зебо люкс модерну ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ ва эксклюзивӣ ҳастанд. ана ин гапи дигар. ана ин мебел ба ман маъқул шуд. آفرین میخریم